бинед чӣ қадар террасаи калон мебошад. 65 метри квадрати терраса, худи хона, се хонагаи 85 квадрата дар маркази шаҳри Душанбе. доми алфе мода ҷойгир мебошад бо таъмири нав ва замонавӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар домпечат ҷойгир мебошад. аз ин тараф ҳайкали Исмоили Сомонӣ, аз ин тараф худи домпечат ва аз ин тараф ҷои пештараи танка. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат, двори бино ва худи блоки хонамон. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ, планировкаи хона мефаҳмонем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, инҷо терраса, дуюм ҳуҷра, ошхона ва аз терраса дӯстони азиз меравем ба сеюм ҳуҷра. алоҳида дар дорад сеюм ҳуҷра. чӣ хеле ки гуфтем се хонага мебошад дӯстони азиз, бо масоҳати 85 метри квадратӣ плюс 65 квадрат терраса, яъне дар умум 150 метри квадратӣ мебошад. дар 19-ум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 20 ошшона иборат мебошад. хона бо таъмири нав ва замонавӣ дар минтақаи беҳтарини шаҳри Душанбе, яъне дар маркази шаҳр ҷойгир мебошад. нархи хона бошад 1 миллиону 542 ҳазор сомонӣ, 165 ҳазор доллар. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. чӣ хеле ки гуфтем сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дари алоҳида аз тарафи пентхаус ва боз дар дохили ин ҳуҷра дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом аст. ва бинед чӣ қадар террасаи хуб аст дӯстони азиз. дар инҷо вариантҳо барои истифодабарии ин терраса бениҳоят зиёд мебошад. ҳамаш дар ихтиёри соҳиби ояндаи ҳамин хона. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед дӯстони азиз.